маъзарат мехоҳам тамошобинони азиз, ман бояд якчанд хосиятҳоеро низ ки дар тегҳо омӯзиши ҷобаҷогузории матн лозим буд гӯям. Ин ҳам атрибутҳое мебошанд, ки барои ҷобаҷо гузоштани матн истифода бурда мешавад. Бинед, як камбудие дар ин ҷо ҳаст, ки матнҳо аз тарафи чап ҷобаҷо карда шудааст. Аз ин тараф ҷои фазои холӣ. Агар матни асосия бинед, агар ин гуна матн мисол аз ҳар дуи тарафаш баробар аст. Ҳамин тегҳоро низ як бори дигар аз назар мегузаронем. Барои гузоштани ин бигзор ки ҳамин бошад. Аз сарлавҳаи дигар то охири матна барои тест тегҳоро ҷобаҷо мегузорем. Боз ҳам теги пи мекушоем ва пас аз ба итмом расиданаш теги пиро мебандем. Ба диққат метем ба атрибуте ки п қабул мекунад. Боз ҳам атрибути elegant. мо аллакой сентера гузаштем. elegant қимат қабул карда метавонад. Боз right сабт мекунем. мебинем дар ин ҷо аллакой матнҳо аз тарафи рост баробар карда шудаанд. Боз elegant қабул карда метавонад. justify сабт мекунем ва мебинем матнҳо баробар ҷудо карда шудаанд. хулас матни худро чуноне ки дар ин санад нигоҳ тасвир карда шудааст ҷобаҷо мегузоред ва дар дарси минбаъда боз дида мебароем. Тавоз дид.